ҳамада салом алейкум бародарои азиз, хуш омадем ба канали Мошин Савдо. дар имрӯза наво якчанд мошинҳои фурӯшӣ дорем. Навора бо диққат то охира тамошо кунед. дастгирии моро фаромӯш накунед. шахсоне ки якум дар канали Мошин Савдо мемонанд, ҳатман обуна шавед бародаро. ва бародарое ки мехоҳанд аз нархҳои мошинҳои мехосаашон хабардор шаванд, дар зери видео дар комментария нависед ва мо бошад дар навори оянда пешкаши шумо мекунем. ва шахсое ки мошини фурӯшӣ доранд ва мехоҳанд ки реклама кунанд дар шабакаи YouTube, марҳамат рақамҳои мо дар рӯи экрани шумо ба мо равон кунед ва мо бошад дар навори оянда пешкаши харидорон мекунем. дастгирии моро фаромӯш намекунем бародаро. ва мо бошад мегзарем ба қисми эълонҳои имрӯза. курс бошад 1000 рубл, 139 сомони тоҷикӣ рафтем. мегзарем ба қисми эълонҳои имрӯза. якум мошини фурӯши мо и ҳаст Daewoo Lacetti соли барориш 2004 дар кузуфи седан, рангаш бошад сафед, объем мотор боша 1.6, сӯзишворӣ боша бензин, газ бародаро, коробка передача автомат. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дора, гуфта 1 сола ҳуҷҷат дора, фавран фурӯхта мешавад. мошин боша қарор дора дар шаҳри Душанбе, нархша боша гуфтестай 23500 сомони тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 168 000 рубл. марҳамат бародаро, шахсони мошинхар, рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. метавонед занг занед ва маълумоти пурра ва аниқа аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. мегзарем ба эълони дуюм. Opel Astra F соли барориш 1993 дар кузуфи седан, рангаш боша кабуд, объем мотор боша 1.6, сӯзишворӣ боша бензин, газ, коробка передача, механика. маълумот дар бораи мошин. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дора, мега соҳибаш задагӣ пусидагӣ надора, чашкиёш тоза, мотор расход надора, соатвори кор мекунад, гуфта ягон проблема надора, фавран фурӯхта мешавад. мошин боша қарор дора дар шаҳри Душанбе, нархша боша гуфтестай 19000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 136 000 рубл. марҳамат бародаро, шахсони мошинхар, рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. метавонед занг занед ва маълумоти пурра ва аниқа аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. мегзарем ба эълони сеюм. мошини фурӯши Opel Vectra B соли барориш 1995 дар кузуфи седан, рангаш боша сабз, объем мотор боша 1.8, сӯзишворӣ боша бензин, газ, коробка передача, механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дора, мега соҳибаш фавран фурӯхта мешавад. мошин боша қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат бародаро, нархша боша гуфтесай 22500 сомони тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 161 000 рубл. марҳамат бародаро, шахсони мошинхар, рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. метавонед занг занед ва маълумоти пурра ва аниқа аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. лайк гузоштана фаромӯш накунед ва мо боша мегзарем ба эълони навбатӣ. мегзарем ба эълони чорум. мошини фурӯши BMW X6 соли барориш 2009 дар кузуфи кроссовер, рангаш боша сафед, объем мотор боша 3.5, сӯзишворӣ боша бензини холӣ, коробка передача автомат. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дора, гуфтай фавран фурӯхта мешавад, сум дар корай. мошин боша қарор дора дар шаҳри Душанбе бародаро, нархша боша гуфтесай 145 000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 1 34 000 рубл. марҳамат бародаро, дархост карда биден ба дархости бародароя касе даки дар корай метавонад занг зана ва маълумоти пурра ва аниқа аз худи соҳиби мошин дарёфт кунад. мегзарем ба эълони панҷум. Mercedes-Benz K-Class соли барориш 1999 дар кузуфи седан, объем мотор боша 1.8, сӯзишворӣ боша бензин, газ, коробка передача автомат. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дора, 11 моҳ дига ҳуҷҷат дора, 4 баллони нав дора, задагӣ гуфтай мошин надора. мошина гуфтай фавран фурӯхта мешавад. мошин боша қарор дора дар шаҳри Душанбе, нархша боша гуфтесай бародаро 47 000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 335 000 рубл. марҳамат бародаро, шахсони мошинхар, рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо барои маълумоти бештар. мегзарем ба эълони шашум. мошини фурӯши Opel Astra F соли барориш 1993 дар кузуфи универсал, рангаш боша кабуд, объем мотор боша 1.6, сӯзишворӣ боша бензин, газ бародаро, коробка передача, механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дора, мега соҳибаш фавран фурӯхта мешавад. мошин боша қарор дора дар шаҳри Душанбе, нархша боша гуфтестай 15000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад
107000 рубл. Марҳамат бародаро, шахсони мошинхар, рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. метавонед занг занед ва маълумоти пурра ва аниқа аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. мегзарем ба эълони ҳафтум бародаро. Daewoo Nexi соли барориш 1997 дар кузуфи седан, рангаш бошад сафед, объем мотор бошад 1.5, сӯзишворӣ бошад бензин газ, коробка передача механика. маълумот дар бораи мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мега соҳибаш 5 моҳи дига ҳуҷҷат дорад. мотора гуфтаи нав кардагим, хадавоишам нав кардагим. хулоса мошина мешинӣ гуфтаи ҳай мекунид тамом. краскаш камтар кор дорад гуфтаи тамом. мошин боша қарор дорад дар ноҳияи Фархор. нақша боша гуфтесай бародаро 12000 сомонӣ тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 85000 рубл. марҳамат касе дада дар корай. рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. метавонед занг занед ва маълумоти пурра ва аниқа аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. мегзарем ба эълони ҳаштум. Lada Priora соли барориш 2012 дар кузуфи хетчбек, рангаш боша мокри асфалт, объем мотор боша 1.6, сӯзишворӣ боша бензини холӣ, коробка передача механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. гуфтаи хадавоиш мотор кузуфш гуфтаи ҳамаш 100%, ягон камбудӣ надорад, фавран фурӯхта мешавад. мошин боша қарор дорад дар ноҳияи шаҳри Туз. нарша боша гуфтесай бародаро 24000 сомонӣ тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 171000 рубл. марҳамат шахсони харидор, рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. метавонед занг занед ва маълумоти пурра ва аниқа аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. мегзарем ба эълони нӯҳум. Toyota Mark II соли барориш 1994 дар кузуфи седан, рангаш боша кабуд, объем мотор боша D, сӯзишворӣ боша бензинхолӣ, коробка передача автомат. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. гуфтаи ҳуҷҷатҳош то моҳи то 31.08.2021 ҳастай. мошин камбудӣ надорад, фавран фурӯхта мешавад. гуфтаи бародаро мошин боша қарор дорад дар ноҳияи Фархор. нақша боша гуфтаистай 23000 сомонӣ тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 164000 рубл. марҳамат шахсони харидор, рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. метавонед занг занед ва маълумоти пурра ва аниқа аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. мегзарем ба эълони даҳум. Hyundai Sonata соли барориш 2009 дар кузуфи седан, рангаш боша сафед, объем мотор боша 2.4, сӯзишворӣ боша бензин газ, коробка передача автомат. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. танировка ҳама ҳуҷҷатҳош гуфтаи то 12.05.2021 ҳастай. гази евро 4 дорад, кондитсионер дорад, фавран фурӯхта мешавад. гуфтаи мошин боша қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нақша боша гуфтесай бародаро 59000 сомонӣ тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 421000 рубл. марҳамат шахсони харидор, рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. метавонед занг занед ва маълумоти пурра ва аниқа аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. мегзарем ба эълони 11. Toyota Corolla соли барориш 1995 дар кузуфи седан, рангаш боша серебристи, объем мотор боша 1.5, сӯзишворӣ боша бензин газ, коробка передача автомат. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мега соҳибаш фавран фурӯхта мешавад. мошин боша қарор дорад дар ноҳияи Абдурахмони Ҷомӣ. нақша боша гуфтесай бародаро 28000 сомонӣ тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 199000 рубл. марҳамат шахсони харидор, рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. метавонед занг занед ва маълумоти пурра ва аниқа аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. дастгирии моро фаромӯш накунед ва мо боша мегзарем ба эълони навбатӣ. мегзарем ба эълони 12. Daewoo Leganzi соли барориш 1998 дар кузуфи седан, рангаш боша сиёҳ, объем мотор боша 1.8, сӯзишворӣ боша бензин газ, коробка передача механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мотор, хадавои, краскаш, салонош гуфтаи балонош ҳамаш соза, ягон камбудӣ надорад. ҳуҷҷатҳош то 03.2021 ҳастай. фавран фурӯхта мешавад. мошин боша қарор дорад дар шаҳри Бохтар. нақша боша гуфтесай бародаро 10800 сомонӣ тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 77000 рубл. марҳамат бародаро, шахсони мошинхар, рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. метавонед занг занед ва маълумоти пурра ва аниқа аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. ва бародари азиз, дастгирии моро фаромӯш накунед. имрӯза эълонҳои мо ба анҷом мерасад. мо 2-3 рӯз пас эълонҳои нав барои мошинои фурӯшӣ дорем. то навори оянда бародаро, худованд нигаҳбони ҳар яки мо шумо бошад. хайр.